сумани обистанро табибон дар ҳоле ҷарроҳӣ карданд ки хатари аз даст додани ӯ ё фарзандаш зиёд буд. ӯ бо дарди шадиди талхадон ба бемористон интиқол ёфт. дар батнаш тифли 7 моҳа дорад. вақти кӯдак калон меша уда чӣ меша кохи вазбинӣ мекуна ба приступ сахт меша ба ҳамрӯз хай иқақмам розиам набудум гуфтан гарантия нест худованд худаш медона ба хай нолаву гира кардему розӣ шудем хай ҳардумон шукри худо ки зинда мондем кӯдак мамина 7 моҳа меҷума. табибон ин зани ҳомиларо бо усули криоҷарроҳӣ яъне амалиёт тавассути ҳарорати хеле сард анҷом доданд. ин аз навъи ҷарроҳиҳои нодир ва сангин аст ки олими тоҷик Саид Илҳом Аҳмадзода онро то андозаи сабук гардонидааст. ҳуҷайраҳои бемориро барои нобуд кардан зарурат аст ки бо аз воситаҳои физикавӣ истифода барем ва яке аз ҳамин воситаҳо ин ҳарорати ниҳоят пасти нитрогени моеъ аст. 196 градус ҳарорати сардӣ яхбандӣ ҳуҷайраро ба миён мебиёрад ва дар натиҷаи яхбандӣ ҳуҷайраи беморӣ аз байн меравад кафида. усулеро ки табиби тоҷик ба кор мебарад имкон медиҳад бе истифода аз аппаратҳои дигар хунравиро боз дорад. ягон ҷарроҳӣ то ҳамин сол шудагира имконияти аз байн бурдани бофтаи бемора бо хунукӣ надошт барои он ки танҳо табиати худи нитрогени моеъ ин чиза дорад ва ҳамон сардӣ аз тамоми қисми бадан намегузарад. агар мо як қисми ҷигара яхбандӣ кунем қисми дигараш бо гардиши хунаш боқӣ мемонад. мавзеӣ аст. ба гуфтаи ин ҷарроҳ криоҷарроҳӣ ба зиёд шудани бемориҳои паразитии ҷигару талхадон рабт дошт. аз сӯи дигар хунравӣ ҳангоми ҷарроҳӣ ва камбудии донорҳо вуҷуд дорад. маҳз ҳамин алвиакокози ҷигар моро водор сохт ки зарурат барои истифода бурдани нитрогени моеъро пайдо кунем ва мо албатта чун табибо имкон надоранд истеҳсол кардани нитрогени моеъ ба яке аз институтҳои академияи илмҳои ҷумҳурии Тоҷикистон муроҷиат кардем. Шоҳмурод Ғаниев ҳарчанд маротибаи дуюм ҷарроҳӣ шуда бошад ҳам, вале як зара хуни ӯ масраф нашудааст. дар ҷарроҳии такрории эхинококози ҷигар ё ки бемории паразитии ҷигар ки бо хунравии зиёдаш маълум аст, дар ҳамин ҷарроҳӣ 1 миллилитр хун истифода бурда шудагӣ нест хуни донорӣ. ва ҷарроҳӣ ки бе хунгузаронии донорӣ ба амал биёяд аллакай вай ҷарроҳие аст ки масрафи дар вай сарф шудагӣ ё ки сарфе ки дар вай шудагӣ ҳаста кам аст назар ба он ҷарроҳие ки хун гузаронда шудагӣ аст. бо ин усул 147 нафар бо бемориҳои гуногун ҷарроҳӣ шуданд. ҳоло ҷарроҳӣ тавассути ин дастгоҳ ҳам танҳо дар пажӯҳишгоҳи гастроэнтерология анҷом мешавад. табобат бо ин таҷҳизот ройгон аст. бемориҳои зиёдро табобат карданд ва бартарии ин усул нисбат ба усулҳои дигаре ки дар тиб истифода бурда мешавад пурра исбот гардидааст. дар маркази миллии патентӣ ба қайд гирифта шуд ва худи истифодаи ин усул дар ҷарроҳӣ ба қайд гирифта шуд ва ба воситаи патент ҳифз карда мешавад. барои амалӣ намудани ин усули ҷарроҳӣ олими тоҷик 4 моҳ сарф карда 4000 сомонӣ харҷ кардааст. ҳарчанд дастгоҳи криоҷарроҳӣ баъд аз солҳои 70-уми асри гузашта дар Русия истифода мешуд, ҷарроҳони тоҷик мегӯянд кашфи усули ҷадиди ин нав ҷарроҳӣ хатари талафи беморонро кам кардааст.